ба ҳамаи шумо салом мухлисони Барселонаи бузургу беҳамто. Бори дорам аз тамошои чемпионати Аврупо ҳаловат бурда истодаед ва ҳам албатта таваҷҷӯҳро аз Барселона кам намекунед, зеро дар як они воҳид чемпионат тамом мешаваду диде ки бозиҳои Ла Лига оғоз гардиданд. Яке нашавад ки аз тағйиротҳои баъмаломада дар дастаи дӯстдоштаатон қафо монед. Барои он ки қафо намонед, моро тамошо кунед ва ҳатман аз ин таҳаввулот огаҳ хоҳед шуд. Омодаед? Пас рафтем ки пеш аз мо дигаро нараванд. Аллакай даври якуми марҳилаи гурӯҳии Евро ба итмом расид ва 16 июн даври дуюм оғоз мегардад ки он бо рақобати Финландия ва Россия шурӯъ хоҳад шуд. Ҳамчунин Туркия бо Уэлс ва Италия бо Швейтсария қувваозмоӣ мекунанд. Барои бозам шавқовартар шудани ин бозиҳо дӯстони мо аз 1х коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Инчунин ҳамаи обуначиён моро ки то ҳол регистратсия накарданд дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСАТИҷИ то 1140 сомонӣ бонус интизор аст. маълумоти бештар дар комментария. дар ҳамин равзанаи трансфериро Барселона як усули ба худ хос, яъне иваз кардани бозингарон ё гуфти худамон Алиш Бадаракро пеш гирифтааст. ҳарчанд то имрӯз ба ин восита касе ба Каталония наомадаасту касе нарафтааст, аммо ахири ин чиз як рӯз не як рӯз самар меёрад. дар доираи ба истилло ҳамин ҳила Барселона мехоҳад Усмон Дембеле ва Сержи Роберторо бо бозингарони МАН СИТИ Жоао Кансело ва Бернард Силва иваз кунад. гуфта мешавад ки худи бозингарони Сити ҳам барои гузариш ба Барса чандон зид нестанд, ҳарчанд ки то соли 2025 бо шаҳриён шаҳрнома доранд. Аз қавли Мундо Депортиво, Жоан Лапорта ва директори клуби Барселона Матео Алемани бо сармураббии Сити Пеп Гвардиола дар яке аз мусобиқоти оид ба голф ки дар Майорка баргузор шудааст вохӯрда сари ин мавзӯъ суҳбат анҷомданд ва Пеп ҳам дар ин бора ризояти худро иброз доштааст. шояд гузариши Сержи Роберто чандон мушкилӣ пеш наорад, ба он хотир ки худи Гвардиола бо ӯ симпатия дошта, Сержи ҳам аз мавқеи ҳозираи худ дар даста чандон розӣ нест. Аммо дар алишбадараки Усман Дембеле метавонад мушкилӣ пеш ояд, чунки Дембеле чандон иштиёқманди гузариш ба Ман Сити набуда, зиёда аз ин поёни шартномаи кории худро интизор аст ки бидуни ягон тим ба дастаи дигар гузарад. шояд дар куҷое аз Барса хафа шудаасту мехоҳад қасдиашро ба ҳамин тариқ гирад. албатта соли дигар ин аст ки то куҷо хизмати Кансело дар хатти дифоъ ва хизмати Силва дар миёнаи майдон ба Барса лозим мешавад. гап сари ин ки то имрӯз ягон 300 муҳофизатгар ба Барса гузашту ягон муҳофизатгар Барсаро тарк накард. ва бозам дар бораи гузариш аз Сити ба Барса, Эмерик Лапорт ду по дар як мӯза аз роҳбарияти Сити талаб дорад ки ӯро барои гузаштан ба Барселона иҷоза диҳанд. албатта маълум аст ки дар шароите ки ҳамёни Жоан Лапорта холӣ буда, гуфти бо бои ғулом аз сагу пиша қарздор аст, харидории Лапорт хеле мушкил аст, аммо ин бача ба қавли худаш дари бастаи Барсаро ба шата мезанад. ҳозир ман мегӯяму шумо ҳайрон нашавед дӯстон. Эмерик Лапорта муҳофизатгар аст ва дар сурати гузариши ӯ ба дастаи Каталонӣ дигар дар шуморидани муҳофизатгарони Барса ман ростӣ раҳгум задам. вале бозам суол ин аст ки чаро танҳо аз Ман Сити ё дигар бозингара дар дунё малах хӯрдааст. хотираст мешавад ки чанде пеш Серхио Агуэро ва Эрик Гарсия ҳамчун агентҳои озод аз Сити ба Барса гузариш карданд. ба фикрам ҳамин Шайх Мансур Ситиро баъди шикаст дар финали Лигаи Чемпионҳо ба оҳистагӣ барҳам доданист. Мундо Депортиво менависад ки сармураббии Барселона Роналд Куман хоҳишманди ба даста даъват кардани як ниммуҳофизатгар мебошад. ростӣ ҳанӯз касе аниқ номбар намешавад, аммо ба андешаи Куман ин нафар бояд як футболбози боқувват, тӯброни хуб бо паси олӣ ба пеш бояд бошад, дигар ҳеҷ чиз намефорад. ин Куман аҷаб мардаке будааст. ин хеле бозингара ки ба ту медиҳад. ҳарчанд аз рӯи хабарҳо Барселона лаке бо чанд бозингаре мисли Фабиан Руис, Микел Мерино ва Раян Гравенберг гуфтушинид анҷомдааст. ҳанӯз маълум нест ки касе аз ин бозингарон ба даста меоянд ё не, аммо гуфтушинидҳо идома доранд. албатта ба рафтани Серхио Бускетс хатти ниммуҳофизати Барса тақвият мехоҳад, аммо бо гузаштани андаке вақт омӯзаи гузариши ӯ ба дигар дастаҳо низ хомӯш мешавад ва бозам хатти ниммуҳофизаи Барса танҳо аз Бускетс иборат нест. Барселона ҳанӯз фурӯши бозингарони дастаи асосиро сар нокарда ба фурӯши бозингарон аз Барселона Б оғоз кардааст. ба ҳамин тартиб Конрад де ла Фуэнте ки як умр Куман аз таърифу тавсифаш монда намешуд, ахиран аз Барселона меравад. Марсели Фаронса 5 миллион евро барои ин бозингари 19 сола пардохт карданист. шартномаи кории ин бозингари амрикоӣ бо Барселона то соли 2022 қурб дорад, аммо ҳанӯз дар Барсаи калон бозӣ накарда ӯро мебояд Каталонияро тарк кунад.
Марсел танҳо дар охири мавсими ҳанӯз оғоз нашуда ба Барса 5 миллион барои контракт пардохт хоҳад кард. Гап сари ин ки бар тибқи шартномаи қаблӣ ки дар замони роҳбарии Бартомеу баста шуда буд, контракт 2 мавсими дигар тамдиди шартнома дошт. Аммо Лапорта аз баъри ин санад гузашт. Аниқтараш онро эътироф накард ва танҳо бо гузашти як мавсим Марсел ба хазинаи Лапорта 5 миллионро хоҳад ворид кард. Нигоҳ накарда ба он ки Фуенте яке аз лидерони Барса бебуд, аз чӣ бошад ки Куман ба овардани бозигарони дигар иштиёқманд аст, на ба футболбозони академияи Барса. Барои гузариши Хуниор Фирпо ба Италия ҳамагӣ як қадами дигар мондааст. Баъди 2 мавсими чандон нобарор барои Фирпо роҳбарияти Барса ва бозингар мақсад гузоштанд ки аз ҳам ҷудо шаванд. Нигоҳ накарда ба он ки мавсими қаблӣ Фирпо ҳамагӣ дар 7 бозӣ пайдо шуда буд, дар Италия ба ӯ боварӣ доранд. Соли пор Барса хост ӯро дар гузариши Лаутаро Мартинес истифода кунад, аммо ин гузариш нашуд ва бечора Фирпо дар Барса ва бозам бевақти бозӣ монд. Акнун ба якборагӣ Фиорентина, Милан ва Наполи ӯро харидорӣ шуданд ва бо эҳтимоли зиёд имрӯз ё пагоҳи ин гузариш ба яке аз ин клубҳо амалӣ хоҳад шуд. Барселона барои ӯ 15 миллион евро мепурсад. Дар сурати фурӯхта шудан ӯ аввалин бозингаре мебошад ки дар ин трансфер Барселона ба бозор баровардааст. Фикр надорем ки рафтани Фирпо аз хатти дифои Барса талафоти бузург бошад. Ин дар ҳолест ки ҳар рӯз Барселона як муҳофизатгаро хариданӣ аст, ҳарчанд ки на ҳамаи онҳо муҳофизони тарафи чап мебошанд. Ба ҳар ҳол барои имрӯз тамом. Дӯстон, аз шумо хоҳиш дорем ки зери ин видео андешаҳои худро нависед. Масалан, нависед ки рафтани Фирпо талафоти бузург аст ё ин ки хайр, ё ин ки аз омадани Силва ва Кансело Барса чӣ ба даст меорад. Бовар кунед, андешаҳои ҳар яки шумо барои мо муҳим аст. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.